салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, айни ҳол мо дар боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Фарход қарор дорем дӯстони азиз. Зуҳур ҳастам. Мехоҳам дӯстони азиз реални фокус нишон дитам. Вақте ки дар хона фокус мекардам, тариқи телефон ба навор мегирифтам дӯстони азиз. Ҳар гуна шахсҳо ҳар фикр мекарданд. Яктиш мегуфт ки и программаи карочи сохтакорӣ ҳозир боша байни мардум дӯстон мо мехоҳем ба навор бигирем. Ҳамин фокусҳоро нишон битем дӯстони азиз, дастгирӣ кунем. Иншоалло аз ин пас ҳар ҳафта худо хоҳад фокусҳои нав ҷолибу диданӣ барои шумо тайёр мекунем. Бо мо бошед дӯстони азиз. Шо бубин оҷо бимона шо бимона не картай хитай шо нигоҳ ки не картай хитай биқапиш ки ҳам хел биқап не ҳам байнда биқапиш ҳам байнда бимонаш ҳам байнда бимон нигоҳ кун намёра арара кам ди шо арара ка ҳам картай хел тамом шуда арара шо нигоҳ на шумо нигоҳ кунед агун фокус нигоҳ накунед оҷо бу шуридиш карто дар дастаён нигоҳ кун ҳамаша бушур хушрӯ хушрӯ бушур нигоҳ накун ҳоли хушрӯ чӣ хеле манфиқта бушур расай бачо Калашидиш. ҷамъ ки биёр картата ку ҳоли ҷамъ ки ҳамаша ҷамъ ки биёр карта чӣ буд ҳамаша ҷамъ ки биёр Мара бояд вас карта ши. ҳамаша ҷамъ ки мара ҷамъ ки о як картайка оно ҷамон да он аст бигир ушам бигир чӣ буд карта бугумаш нумша бигу нумша бигу бику ҳоли бику амра Се буба дил бад. се дилу дил бику ҳоли бику карта таста ката бикуш се дила Ниста. неста карта биқа аниқ рафти ҳеҷ яка просто фокуса як карта фоку бигир бубине хитон канадан шо инамиад як карта ту биқа пайно киш ки карта талиш наша хушру биқа истада булошана хел бимон ҳар дистота бимон не ай тавто картара сар хуҷа ана хел баҷуқ беста карта тавҷуқ беста чӣ буд карта намиад